дар навбати аввал якчанд қоидаҳои одамони бойро ки истифода бурдани он дар ҳаёти худ зарур аст дар хотир доред. мақсад ин чизест ки шуморо маҷбур месозад ки амал кунед ва бо тамоми эҳсосот пурра гардид, на ин ки доштани идея ва чизҳои хурд аст. пулҳо худро тарзи рафтор ва идора мекунанд ки одамон мекунанд. бо онҳо хуб муомила кунед, онҳоро тела надиҳед ва онҳо худашон ба назди шумо меоянд ва бо шумо мемонанд. он касе ки ояндаашро нақша намекунад, бояд бо он розӣ бошад ки барои ӯ дигарон нақша хоҳанд кард. ҳар чизе ки мо дорем вобаста аст аз он коре ки мо мекунем. ин қоидаҳоро дар хотир нигоҳ доред. хона, мошин, ҳавлӣ ин мақсад нест. баъдтар мо боз инҷо бармегардем. барои чӣ мо дар бораи пул ва дар бораи бойгарӣ гап мезанем? ҳавзро бо тимсоҳҳояш дар хотир нигоҳ доред. мо бояд идора кардани пулҳоро омӯзем. фарқ надорад пулҳои кам ё зиёд. шумо касе ки набошед, ҳатто агар мулло, ба шумо лозим меояд ки дар бораи пул фикр кунед. пул дар ҳаёт чизи асосӣ нест, лекин онҳо асосӣ мешаванд агар онҳо нарасанд. такрор мекунам, пул дар ҳаёт чизи асосӣ нест, лекин онҳо асосӣ мешаванд агар онҳо нарасанд. агар шумо роҳгиро надошта бошед, ҳеҷ кас ба дипломи шумо нигоҳ намекунад. ҳеҷ кас ба дараҷаи илмии доктори илмҳо буданатон аҳамият намедиҳад ва ба шумо барои мавқеи худ аламовар ва нобоб мешавад. агар шумо худро бо он нақши ҳаёте ки орзу мекунед арзанда ҳисобед, шумо бояд идоракунии пулро омӯзед, чунки пул муайян мекунад ки шумо дар кадом дараҷа ҳастед. ба қоидаи дуюм аҳамият диҳед ва фикр кунед ки шумо ягон вақт дар як рӯз нисбати тамоми солҳои гузашта зиёдтар кор карда метавонед. ин ба мусобиқаи варзишӣ монанд аст, чунки варзишгар дар мусобиқае ки дақиқаҳо давом меёбад ғолиб ояд. ӯ моҳҳо ва солҳои дароз машқ мекунад. ин дар назари мо чунин менамояд ки ғолибият танҳо дар ин дақиқаҳо ба вуҷуд омад. муваффақият ин натиҷаи машқҳои дуру дароз, хасташавӣ ва меҳнати ҳаррӯза мебошад. бинобар ҳамин дар хотир доред, рӯзе меояд ки мақсадҳо, орзуҳо ва умедҳоятон шуморо маҷбур месозанд ки бо як роҳ, бо роҳи бойгарӣ ва муваффақият ҳаракат кунед, аммо танҳо агар шумо инро сахт хоҳед. ана он вақт ба шумо имконият пайдо мешавад ки шумо онро дербоз орзу мекардед, кӯшиш кунед, онро татбиқ кунед. зиндадилӣ ин на танҳо аломати саломатӣ аст, балки боз воситаи асосии амалкунандаест ки аз бемориҳо халос мекунад. ҳангоми хондани ин китоб ҳама вақт сарҷамъиро дар хотир доред. кӯшиш кунед ҳамаи фикрҳои манфиро партоед, табассум кунед ва ба фаҳмиши қабулкунии мусбит тайёр бошед. димоғи шумо бояд хуб бошад, чунки агар димоғи шумо хуб бошад, шумо тезтар қабул мекунед ва хуб мехоред. салаввал мехоҳам воқеаи қайдшудаеро нақл намоям. як духтарчаи хурдакак ба назди модараш ҷавида омад ва пурсид: вақте ки калон мешавӣ, кӣ мешавӣ? модар фикр накарда ҷавоб дод: зан мешавем. модар: барои чӣ дурӯғ мегӯӣ? ту аллакай зани? норозигӣ баён кард духтарча. кане бигӯ, вақте ки калон мешавӣ, кӣ мешавӣ? он вақт зан фаҳмид ки ӯ барои духтараш ҳама вақт ҳам модар ва ҳам муаллима буд, аммо ин ба ӯ кам аст ва ӯ фикр мекард ки ӯ дар ҳаёт метавонист бештар муваффақтар шавад. маҳз ҳамин хоҳишро ӯ дар чашмони духтари худ дид. охир тамоми кӯдакон орзу мекунанд ки падару модари худро дар нақши асосӣ бубинанд, на дар нақши оқиб. онҳо ба мо мефаҳмонанд ки мо метавонем қуллаҳои баландтаринро соҳиб шавем. мо метавонем орзуҳои худро татбиқ кунем. ҳаминро дар хотир доред ки фарзандон мехоҳанд бо падару модари худ фахр кунанд. агар обуначиён зиёд шавад, мо иншааллоҳ идеяҳои наву ба навро пешкаш мекунем. худо ҳофиз.